салом ба он нафароне ки ин лаҳза ба тозагӣ ба шабакаи баҳористон пайвастанд. дар ҳақиқат имрӯза ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои истироҳати фароғати наврасон тамоми шароитҳои мусоидро фароҳам меорад. яке аз ин боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Алишер Навоӣ мебошад ва мо ҳайати эҷодӣ тасмим гирифтем то шумораи навбатии барномаи матинро бо варзишгарони толори варзишии спитамини ноҳияи Варзоб манзуратон намоем. ёдовар мешавем ки барномаи матин бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе таҳия мегардад. маслиҳат медиҳем моро муддате ҳамроҳӣ кунед, чунки дар пеши шуморо бозиҳои ҷолибу шавқоваре мунтазир аст. дӯстони азиз, қабл аз оғози шартҳои барнома шуморо бо иштирокчиён ва ҳайати ҳакамон шинос мекунем. иштирокчии таҳти рақами 1 Исмоил Раҳматуллозода. исмоил раҳматуллозода сокини ноҳияи Варзоб мебошад. мавсуф дар толори варзиши спитамини ноҳияи Варзоб зери роҳбарии мураббии варзида Акбаршоҳ Одинаев ба омӯзиши гӯштини ҷудо машғул аст. номбурда 4 бор вориди рақобат шуда, як маротиба шаҳди пирӯзиро чашидааст. соли 2018 дар мусобиқаи кушодаи шаҳри Колоб мақоми дуюмро касб намуд. мавсуф ба таеквондо низ таваҷҷӯҳ дорад. дар мактаб бештар ба фанни биология диққати махсус медиҳад. иштирокчии таҳти шумораи 2 Анушервон Сатторов. анушервон Сатторов сокини ноҳияи Варзоб аст. нозикҳои гӯштинро аз устоди варзиш Сӯҳробшоҳи Акбаршоҳ меомӯзад. вай 6 маротиба дар мусобиқаҳои мухталиф ширкат варзида, 3 бор ба гирифтани мақоми якум ва 3 маротибаи дигар ҷоизадор шудааст. инчунин дар сабқати кушодаи толори варзиши спитамин низ муваффақ шуд. аз варзишгарони тоҷик чемпиони ҷаҳон Оид ба самбо Беҳрӯз Хоҷазодаро меписандад. омӯзиши фанни таърихро дӯст медорад. иштирокчии сеюми барнома Собир Ҷонмаҳмадов. собир ҷонмаҳмадов сокини ноҳияи Варзоб мебошад. беш аз 3 сол аст ки нозикии гӯштини ҷудоро аз устоди варзиш Саъдӣ Пиров меомӯзад. ӯ борҳо дар мусобиқаҳои гуногун иштирок карда, 3 маротиба мақоми дуюмро ишғол кардааст. дар сабқати шаҳри Колоб ва ноҳияи Файзобод фаъолона ширкат варзид. аз паҳлавонони тоҷик Шакармамад Мирмамадовро меписандад. аз фанҳои мактабӣ омӯзиши математикаро дӯст медорад. иштирокчии таҳти рақами 4 Муҳаммад Висол Зоиров. муҳаммад Висол Зоиров сокини ноҳияи Варзоб аст. муддати 1 сол аст ки дар толори варзиши спитамини ноҳияи мазкур нозикҳои гӯштини ҷудо ва миллиро аз мураббӣ Ҷамшед Қурбонов меомӯзад. вай дар 5 мусобиқа ширкат варзидааст. аз ҷумла дар мусобиқаи нахусте мақоми сеюмро касб кард. дар сабқати навбатии худтаро беҳтар қувваозмоӣ карда мақоми дуюмро гирифт. аз паҳлавонони маъруфи тоҷик иштирокчии бозиҳои олимпӣ дар Бразилия Комрушои Устопирионро меписандад. дар мактаб бештар ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ диққат медиҳад. иштирокчии панҷуми барнома Илҳом Саидов. илҳом Саидов сокини ноҳияи Варзоб аст. тӯли 2 сол аст ки нозикҳои гӯштини ҷудоро аз мураббии варзида Акбаршоҳ Одинаев дар толори варзиши спитамин меомӯзад. мавсуф чанд маротиба қувваашро дар толори варзиши сомон санҷида муваффақ шудааст. номбурда дар сабқати гӯштини миллӣ низ ҳунарнамоӣ мекунад. вай ба гӯштини тарзи озод низ таваҷҷӯҳи хоса дорад. аз гӯштингирони маъруфи тоҷик Расул Боқиевро меписандад. аз фанҳои мактабӣ бештар омӯзиши математика ва забони русиро дӯст медорад. ва ниҳоят иштирокчии охирин Иззатулло Шарипов. Иззатулло Шарипов сокини ноҳияи Варзоб мебошад. муддати 1 сол аст ки дар толори варзиши спитамин машқ мекунад. қоидаҳои гӯштинро аз устоди варзиш Акбаршоҳ Одинаев омӯхт. номбурда дар зарфи фаъолияти начандон тӯлонӣ 3 маротиба вориди рақобат шудааст. аз ҷумла дар мусобиқаи нахустин ҷоизадор шуд. дар мусобиқаи навбатӣ ки дар шаҳри Колоб гузашт, ҷои дуюмро гирифт. аз паҳлавонони маъруфи тоҷик ҷоизадори бозиҳои олимпӣ дар шаҳри Пекин Расул Боқиевро меписандад. дар мактаб ба фанҳои таърих ва математика таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд.
دوستان عزیز اینک میگذاریم با معرفی هیئت حکمون. نامزد با استادی ورزش جمهوری تاجیکستان عبیدالله قادیرов، مربی رشید ایدیف. دوستان عزیز برای گرم ساختن بدن شرط اول برنامه رو از دویدن شروع میکنیم که مسافت 60 متر رو تشکیل میدهد. برای اجرای این شرط اسماعیل رحمت الله زاده رو دعوت میکنیم. اینک دوستان عزیز با شک داور اسماعیل رحمت الله زاده شرط اول رو شروع نموده. اکنون میبینیم که مسافت 60 متر رو در مدت چند ثانیه طی میکند. اسماعیل رحمت الله زاده مسافت 60 متر رو در مدت 9.34 ثانیه طی نمود. توجه میکنیم با استعدادی انوشیروان ستارов. اینک دوستان عزیز انوشیروان ستارов رو میبینیم. بینندگان گرامی صورتش بلند از احسن میگویم با انوشیروان ستارov. انوشیروان ستارov شرط رو در مدت 8.68 ثانیه اجرا نمود. نوبت صابر جان محمدov فرا رسید. صابر جان محمدov رو میبینیم دوستان عزیز. رو ضرور است که صورتش رو بلندتر نماید. زودتر باشید، زودتر باشید. صابر جان محمدov شرط رو در مدت 8.78 ثانیه اجرا نمود. توجه میکنیم با مهارت محمد ویسال زویرov. اینک محمد ویسال زویرov رو میبینیم دوستان عزیز. شاید این ورزشگر تواند که نتیجه رقیبان خود را گذارد، ولی افسوس صورتش نه چندان بلند بود. محمد ویسال زویرov مسافت 60 متر رو در مدت 10.25 ثانیه طی نمود. نوبت الهام سعیدov فرا رسید. اینک الهام سعیدov رو میبینیم دوستان عزیز. احسن میگویم. بینید که صورتش بلند است. شاید تواند که در این شرط امتیازی زیاد رو صاحب شود. الهام سعیدov مسافت رو در مدت 8.28 ثانیه طی نمود. توجه میکنیم با مهارت عزتالله شریپov. با اشاره داور عزتالله شریپov شرط رو ادامه میدهد. احسن میگویم. بینید که بسیار خیلی خوب شرط رو اجرا کرده است. عزتالله شریپov شرط رو در مدت 9.17 ثانیه اجرا نمود. و همینطور در این شرط الهام سعیدov دست بالا گردید. дар шарти аввали барнома илҳом саидов аввалин шуда соҳиби 10 хол гардид. анушервон саторов бо 9 хол дар ҷои дуюм мавқеъ гирифт. собир ҷонмаҳмадов ба сегонаи беҳтаринҳо шомил гашт. иззатулло исмоил ва муҳаммад висол муталосибан дар зинаҳои баъдӣ қарор гирифтанд. тамошобинон азиз растем ба шарти дуюми барнома. шарти навбатӣ доштани вазни холис мебошад ки ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. барои иҷрои ин шарт исмоил раҳматуллозодаро даъват мекунем. инак бо шаки довар исмоил раҳматуллозода ба шарти барнома пардохт. акнун дӯстони азиз мебинем ки дар ин шарт ин варзишгарон то кадом андоза истодагарӣ мекунанд ва баъзи холиси худро муддати чанд дақиқа нигоҳ медоранд. البته دوستان عزیز این هم از هر یک ورزشگر وابستگی زیاد دارد و یک ورزشگری هست دوستان عزیز که بسیار مشکوی دستش پرقوت است، به نهایت زیاد میسد. هست با ورزشگرانی که نه اونقدر خوب ایستادگی میکنند و البته میان این ورزشگران تفاوت زیاد به نظر میرسد و اگر نفری که خواهد در این شرط غالبیت صفر رو به دست بیارد، او میتواند که بسیار صبر نماید و کوشش نماید که حداقل از 2 دقیقه زیاد وضع خود رو نگاه دارد. و دوستان عزیز حالا وقت سپری شده است. از میان الکی 1 دقیقه گذشت. احسن میگوییم با اسماعیل رحمت‌الله زاده و میبینید دوستان عزیز زود موازنت خود رو عوض کرده است، دستان خود رو عوض میکند، یعنی همون موقعی که داشته است زود عوض بنماید. این از اون شهادت میدهد که الکی دستان اون خسته گردیده است.
исмоил раҳматуллозода тавонист ки вазъи холиси худро муддати 1 дақиқаву 38 сония нигоҳ дорад. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Анушервон Саторов. Анушервон Саторовро мебинем, бинандагони гиромӣ. дӯстони азиз, хотиррасон менамоем ки барномаи матин бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе бо варзишгарони толори варзиши спитамени ноҳияи Варзоб аз боғи Алишер Навоӣ манзури шумо гардонида истодаем. дӯстони азиз, гуфтам ба маврид аст ки ин варзишгарон дар федератсияи гӯшини тарзи дзюдо машқу тамрин менамоянд. борҳо дар мусобиқаҳои шаҳриву ноҳиявӣ ва ҳамзамон дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ низ иштирок карданд ва имрӯз бошад ҳунару истеъдоди худро дар барномаи матин санҷида истоданд. ва дӯстони азиз, гуфтам ба маврид аст ки ҳар яке онҳо бо як ҳадаф дар ин барнома иштирок карда истоданд, яъне бо мақсади оне ки дар ин барнома тавонанд ки натиҷаи дилхоҳ нишон бидиҳанд. барои натиҷаи назаррас нишон додан бояд ҳар як варзишгар кӯшиш намояд ки дар ҳар як шарт зираку ҳушёр бошад, фаъол бошад ва тавонад ки ба мақсади хеш бирасад. Анушервон Саторов тавонист ки вазъи холиси худро 1 дақиқаву 15 сония нигоҳ дорад. навбати Собирҷон Маҳмадов фаро расид. Собирҷон Маҳмадовро мебинем, бинандагони гиромӣ. аллакай шартро иҷро карда истодааст. дӯстони азиз, албатта иҷрои ин шарт барои мустаҳкам гардонидан, барои пурқувват сохтани ҳамин мушакҳои даст бениҳоят таъсири мусбат мерасонад ва ҳатман ба шумо маслиҳат медиҳем ки метавонед ки ин амалро мустақилона ҳамарӯза иҷро намоед. албатта ба мушакҳои миён умуман барои обу тоб додани бадан ин амал аз манфиат холӣ нест. бинобар ин метавонед дӯстони азиз дар ана ҳамин гуна муҳити зебо, дар ана ҳамин гуна муҳити ором омада ба машқу тамрин машғул шавед. имрӯзҳо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои истироҳати фароғати Наврасон тамоми шароитҳои мусоидро фароҳам меорад ва албатта ана ҳамин гуна боғҳои истироҳатию фароғатӣ дар пойтахти азизамон шаҳри Душанбе рӯз то рӯз зиёд мегардад ва ҳар як шахс метавонад дар баробари ана ҳамин истироҳату фароғат намудан боз ба тозагӣ низ риоя намояд. аллакай мебинем ки Собирҷон Маҳмадов хаста гардидааст. дар чеҳраи ӯ хастагиро мо эҳсос мекунем ва шояд пас аз чанд лаҳза аз идомаи бозӣ даст бикашад, вале ба Собирҷон Маҳмадов мегӯем ки сабр намояд. иҷрои шарти Собирҷон Маҳмадов 1 дақиқаву 35 сонияро ташкил намуд. навбати Муҳаммад Висол Зоиров фаро расид. Муҳаммад Висол Зоировро мебинем, дӯстони азиз. муддати чанд дақиқа вазъи холиси худро нигоҳ медорад. аллакай мо мебинем ки Муҳаммад Висол зуд мавқеи худро иваз карда истодааст. дӯстони азиз, Муҳаммад Висол Зоиров натавонист ки муддати тӯлонӣ вазъи холиси худро нигоҳ дорад. ҳамин тавр иҷрои шарти ӯ 33 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати иштирокчии таҳти рақами 5. иштирокчии навбатиро мебинем, дӯстони азиз. мо низ аз ин иштирокчии таҳти рақами 5 Илҳом Саидов итминони комил дорем ки метавонад ки дар ин шарт натиҷаи ҳама рақибони худро гузарад. яке аз варзишгари беҳтарин аст ки бисёр аз амалҳои ӯ маълум аст ки бисёр варзишгари фаъол аст ва ҳамзамон дар намуди куштини тарзи ҷудо дар бисёр мусобиқаҳо низ иштирок кардааст. ва акнун мебинем дӯстони азиз, имрӯз дар ин барнома оё метавонад ки унвони қаҳрамониро ба даст биёрад.
دوستان عزیز بار دیگر یادرس میشویم که برنامه متین رو از باغ فرهنگ و فراغتی به نام استاد علیشیر نوایی منظور شما گردانیده ایستادیم و گفتم به مورد است که این ورزشگران در نمود گوشنی جودو مشق و تمرین میکنند و البته در طول ورزشی سپیتامین نوعی ورزش آنها همه روزه به مشق و تمرین فرا گرفته شدند. ایلهام سعیدов тавонист ки вазни холиси худро 1 дақиқа و 19 сония нигоҳ дорад. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Иззатулло Шарипов. инак Иззатулло Шарипов ба шарти барнома пардохт. шояд тавонад дӯстони азиз ана ҳамин варзишгар аз ҳама натиҷаи беҳтаринро дар ин шаҳр нишон медиҳад. сонияҳо сипарӣ мешаванд ва Иззатулло Шарипов шартро идома дода истодааст. худро ором ҳис мекунад. аҳсан мегӯем ба Иззатулло Шарипов. сонияҳо аз миён вақт сипарӣ шуда истоданд ва пас аз чанд лаҳза муайян мегардад ки муддати чанд сония вазифаро нигоҳ доштааст. Иззатулло Шарипов вазни худро тавонист ки муддати 49 сония нигоҳ дорад ва ҳаминтавр дар ин шарт Исмоил Раҳматуллозода ғолиб омад. дар шарти дуюми барнома низ Илҳом Саидов бартариро аз даст надод. Анушервон Сатторов бо 2 хол камтар дар зинаи дуюм ҷойгир шуд. Иззатулло низ 17 хол дорад. Собир Ҷонмаҳмадов бо 14 имтиёз дар хати чоруми ҷадвал мавқеъ гирифт. Исмоил дар ҷойи панҷум, баъдан Муҳаммад Висол қарор гирифт. тамошобинони азиз растем ба шарти сеюми барнома, шарти навбатӣ гузаштан аз монияҳо мебошад. беҳтараш таваҷҷӯҳ мекунем ба ин шарт. инак дӯстони азиз Исмоил Раҳматуллозода шартро шурӯъ намуда. акнун мебинем ки аз аттраксиони морпеч чӣ гуна мебарояд. Исмоил Раҳматуллозода шартро дар муддати 965 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Анушервон Сатторов. акнун дӯстони азиз Анушервон Сатторов ба шарти барнома пардохт. ӯро зарур аст ки дар муддати кӯтоҳ ин шартро иҷро намояд, зеро вақт сипарӣ шуда истодааст. Анушервон Сатторов шартро дар муддати 950 сония иҷро намуд. навбати Собир Ҷонмаҳмадов фаро расид. инак Собир Ҷонмаҳмадовро мебинем дӯстони азиз меафтад ва боз мувозинати худро хуб нигоҳ дошта шартро идома медиҳад. акнун мебинем ки дар муддати чанд сония ин шартро иҷро мекунад. иҷрои шарти Собир Ҷонмаҳмадов 11 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати иштирокчии таҳти рақами 4. Муҳаммад Висол Зоиров бо шаки довар шартро идома медиҳад. акнун мебинем ки ин варзишгар то кадом андоза аз ӯҳдаи иҷрои шарт мебарояд. иҷрои шарти Муҳаммад Висол Зоиров 11:41 сонияро ташкил намуд. навбати Илҳом Саидов фаро расид. иштирокчии навбатиро мебинем дӯстони азиз. иштирокчии таҳти рақами 5 шартро иҷро карда истодааст. Илҳом Саидов тавонист ки шартро дар муддати 925 сония иҷро намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Иззатулло Шарипов. Иззатулло Шарипов иштирокчии таҳти рақами 6 шартро иҷро мекунад. шояд ин варзишгар тавонад ки аз натиҷаи рақибонаш натиҷаи беҳтар нишон медиҳад. Иззатулло Шарипов шартро дар муддати 788 сония иҷро намуд ва ҳаминтавр дар ин шарт ғолиб омад. пас аз хотимаёбии шарти сеюм Илҳом Саидов шумораи холҳояшро ба 27 адад расонид. Анушервон бо 23 имтиёз дар ҷойи дуюм, баъдан Иззатулло мавқеъ гирифт ки 23 имтиёз дорад. ҳамчунин Собир ва Исмоил низ дорои 23 имтиёзиянд.
دوستان عزیز هستیم با شرط چهارم برنامه. شرط نوبتی یکی از مشق‌های جسمانی میباشد که به هر یک ورزشگر 1 دقیقه وقت داده می شود. برای اجرای این شرط اسماعیل رحمت الله زاده رو دعوت میکنیم. دوستان عزیز، اسماعیل رحمت الله زاده شرط رو اجرا کرده شده است و میبینیم که چند مرتبه در مدت 1 دقیقه این عمل رو اجرا میکند. البته اجرای این شرط برای مستحکم گردانیدن موشک‌های دست بسیار تاثیر مثبت میرساند و دوستان عزیز الکی ثانیه ها سپری شده ایستادند. اسماعیل رو ضرور است که باید در مدت 1 دقیقه این عمل رو زیادتر اجرا نماید. آفرین میگویم با اسماعیل رحمت الله زاده. هرچند خسته شده باشد هم لیک باز کوشش کرده ایستاده است که از عهده اجرای این شرط به خوبی برآید. اسماعیل رحمت الله زاده توانست که عمل مذکور رو 59 مرتبه اجرا نماید. توجه میکنیم به اشتراکی تحت رقم 2 با اشتراک داور انوشیروان ستارов عمل مذکور رو اجرا کرده ایستاده است. احسن میگویم با انوشیروان ستارov خیلی خوب این عمل رو اجرا میکند. ماهرانه اجرا کرده ایستاده است این عمل رو و دوستان عزیز هر یک عمل آنها رو داور نظارت میکند و البته خطاگی آنها از مد نظر هیئت حکمان دور نمیماند. بنابراین ورزشکاران ضرور است که باید کوشش نمایند که هر یک عملی رو که اجرا میکنند به یگان خطاگی توانند که از عهده اجرای شرط برآیند. الکی ما در چهره انوشیروان خستگی رو احساس میکنیم زیرا یک چند شرط ها رو اجرا نمود. اجرای شرط انوشیروان ستارov 63 مرتبه رو تشکیل نمود. توجه میکنیم با استعداد صابر جان محمدov. اینک صابر آمادگی میبیند و سپس با اشتراک داور به شرط برنامه پرداخت. بینندگان گرامی بار دیگر یادآور میشویم که برنامه متین را با دستگیری ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه با ورزشگران تالار ورزشی اسپیتامین نویه ورزاب از باغ علیشیر نوایی منظور شما گردانیده شده‌ایم. دوستان عزیز، گفتم با مورد است که به هر یک ورزشگر 1 دقیقه وقت داده شده است و در مدت 1 دقیقه باید این عمل رو آنها توانند که هرچی زیادتر اجرا نمایند. در برابر این دوستان عزیز یادرس میشویم که در باغ علیشیر نوایی تمام شرایط‌های مساعد فراهم آورده شده است، از جمله برای استراحت و فراغت. در برابر این باز تجهیزات‌های ورزشی نیز برای مشق و تمرین نمودن مجهز گردانیده شده است. صابر جان محمدov توانست که در مدت 1 دقیقه عمل مذکور رو 59 مرتبه اجرا نماید. نوبت محمد ویسال زایرov فرا رسید. دوستان عزیز، محمد ویسال زایرov عمل مذکور رو اجرا کرده ایستاده است. ببینید که به نهایت با سرعت بلند این عمل رو اجرا میکند. او رو ضرور است که باید شتاب نکند، آزاد این عمل رو اجرا نماید، آزادانه نفس بکشد. تماشابینان عزیز، از آغاز شرط رو پای بردیم که محمد ویسال زایرov الکی در شرط‌های قبلی اون قوا و نیرویی که داشت صرف نمود و این حال باشد به نهایت خسته گردیده است و دیگر امکان ندارد که این عمل رو یعنی آزادانه اجرا نماید، زیرا ما در چهره او بسیار خستگی رو احساس میکنیم.
муҳаммад висол зоиров амали мазкурро дар муддати 1 дақиқа 46 маротиба иҷро намуд. навбати илҳом саидов фаро расид. инак дӯстони азиз, илҳом саидовро мебинем дар ин ҷо ҳар як амали ӯро довар ҳисоб мекунад ва илҳомро зарур аст ки бояд дар иҷрои ин амал хато накунад. бисёр вақти кӯтоҳ аст дӯстони азиз, 1 дақиқа. бинобар ин онҳоро зарур аст ки бояд ана ҳамин 1 дақиқаро сарфакорона истифода намоянду дар муддати 1 дақиқа ин амалро ҳарчи зудтар, яъне зиёдтар низ иҷро намоянд. аҳсан мегӯем ба илҳом саидов. аллакай шумораи ададҳо ба 63 расид. илҳом саидов амали мазкурро 63 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Иззатулло Шарипов. Иззатулло Шарипов шартро иҷро карда истодааст. дӯстони азиз, ин амалеро ки ин варзишгар иҷро карда истодааст бисёр як амали хубе ҳаст ки барои ана ҳамин бадани худро обу тоб додан бисёр фоидаовар аст ва маҳз дар ана ҳамин муҳити зебо, дар ана ҳамин табиати зебо, албатта дар як муҳити ором, осуда машқу тамрин намудан аҷаб роҳатест. дар баробари ин метавонад ки аз ана ҳамин таҷҳизотҳо истифода барад. Иззатулло Шарипов тавонист ки дар муддати 1 дақиқа амали мазкурро 70 маротиба иҷро намояд ва ҳамин тавр дар ин шарт дастболо гардид. дар шарҳи чороми барнома илҳом саидов ба мисли пешин садрнишин аст. Анушерво бо 33 хол дар хати дуюми ҷадвал ҷойгир аст. Иззатулло низ 33 имтиёзро дар ихтиёр дорад. Собир ва Исмоил бо 31 холӣ мақомҳои баъдиро касб карданд. муҳаммад висол бо 22 имтиёз дар зинаи охирин ҷойгир аст. бинандагони гиромӣ, расидем ба шарти панҷуми барнома. Шарти навбати машқи болофишорӣ мебошад. барои иҷрои ин шарт Исмоил Раҳматуллозодаро даъват мекунем. боштаки довар Исмоил Раҳматуллозода ба шарти барнома пардохт. акнун мебинем ки варзишгарон дар ин намуди машқ, яъне дар ана ҳамин амал чӣ гуна ҳунару истеъдоди худро нишон медиҳанд. ҳар як варзишгар ин амалро бояд бе ягон хатогӣ иҷро намояд. зеро ин яке аз амалҳое мебошад ки онҳо ҳама рӯза бо ин амал сару кор мегиранд, яъне ин намуди машқро иҷро мекунанд. дӯстони азиз, албатта хатогии ин варзишгарон аз мадди назари довар дур намемонад. исмоил Раҳматуллозода машқи болофишориро 45 маротиба иҷро намуд. навбати Анушервон Сатторов фаро расид. Анушервон Сатторов машқи болофишориро иҷро карда истодааст. аҳсан мегӯем ба Анушервон, бисёр хеле хуб ин амалро иҷро карда истодааст бе ягон хатогӣ. маълум аст дӯстони азиз ки ӯ аз нозикиҳои ин амал бохабар аст. гуфтам ба маврид аст ки дӯстони азиз,
иҷрои ана ҳамин амал ҳам барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои даст, умуман барои обу тоб додани бадан, барои қафаси сина, барои миён, умуман ба ҳамаи узви бадани инсон бисёр як таъсири мусбат мерасонад. ва ба шумо низ маслиҳат медиҳем ки ин амалро метавонед мустақилона дар хона иҷро намоед. шумораи ададҳо ба 45 расид. анушервон сатторов тавонист ки машқи болофишориро 46 маротиба иҷро намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Собир Ҷонмаҳмадов. Собир Ҷонмаҳмадов шартро иҷро мекунад. бисёр бо суръати баланд ин амалро иҷро карда истодааст. дар амалҳои ин варзишгарон тафовут ба назар мерасад. яке бо суръати баланд, дигаре бошад суръаташ сустар аст. муҳим он аст ки дӯстони азиз онҳо ин амалро дуруст ва бехато иҷро намоянд. маҳсан мегӯем ба ин варзишгар. аллакай натиҷаи рақибони худро гузашт. Собир бинандагони гиромӣ, Собир Ҷонмаҳмадов машқи болофишориро 49 маротиба иҷро намуд. навбати Муҳаммад Висол Зоиров фаро расид. муҳаммад Висол Зоиров амали мазкурро иҷро карда истодааст ва мебинем ки чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. иҷрои ин амал дӯстони азиз озод аст. ҳар як варзишгар метавонад ки мувофиқи қувваву нерӯи худ ин амалро иҷро намояд. шумораи адад ба 30 расид. дӯстони азиз, Муҳаммад Висол ҳам аллакай хаста гардидааст ва бисёр бо як мушкилои зиёд ин амалро иҷро карда истодааст. фикр мекунам ки аллакай ба хатогӣ ҳам роҳ дод. иҷрои амали Муҳаммад Висол Зоиров 40 маротибаро ташкил намуд. навбати Илҳом Саидов фаро расид. илҳом Саидовро мебинем, офарин мегӯем, бисёр хело хуб иҷро карда истодааст бе ягон хатогӣ. бисёр суръаташ баланд аст. дӯстони азиз, бори дигаре ҳузуррас мешавем ки барномаи матнро бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе бо варзишгарони толори варзишии спитамини ноҳияи Варзоб аз боғи Алишер Навоӣ манзури шумо гардида истодаем. шумораи ададҳо ба 50 расид. Илҳом Саидов амали мазкурро 51 маротиба иҷро намуд. навбати Иззатулло Шарипов фаро расид. Иззатулло Шарипов амали мазкурро иҷро карда истодааст.
аллакай ба адади 20 расид ва зуд мебинем ки мавқеи худро иваз карда истуда аз дастонашро анамун тарзи гузоштани дастонашро иваз мекунад. аллакай мебинем ки ба хатогиҳои зиёд роҳ дода истодааст. ин амал аз мадди назари довар дур намемонад. иззатулло шарипов машқи болофишориро 30 маротиба иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Илҳом Саидов дастболо гардид. баъди хотимаёбии шарти панҷум Илҳом Саидов мавқеашро дар садри ҷадвал устувор намуд. Анушервон бо 41 имтиёз ҷойи дуюмро ишғол намуд. Собир Ҷонмаҳмадов дорои 40 хол буда, Иззатулло ва Исмоил 38 холиро соҳибанд. Муҳаммад Висол дорои 28 имтиёз аст. дӯстони азиз, расидем ба шарти ниҳоии барнома. шарти навбати яке аз машқҳои ҷисмонӣ мебошад ки ба таври якҷоягӣ иҷро карда мешавад. боштаки довар шарти ниҳоии барнома оғоз гардид. акнун дӯстони азиз мебинем ки дар ин шарт аз миёни 6 нафар варзишгарон ки хубтару беҳтар истодагарӣ менамояд ва нафаре ки аввалин шуда аз идомаи бозӣ даст мекашад албатта имтиёзи кам мегирад. бинобар ин варзишгарон зарур аст ки бояд то охир истодагарӣ намояд. дӯстони азиз мебинем ки дар ин ҷо муҳаммад Висол Зоиров каме ба хатогӣ роҳ дода истодааст. ӯро зарур аст ки бояд дастонашро дар пушти сар гузорад. ин ҳам яке аз қоидаҳои шарт аст. ва тамошобинони азиз, дар ин ҷо довар ишора карда истодааст ки бояд ин варзишгарро қоидаи шартро дуруст иҷро намоянд, пойҳои худро рост ва баландтар нигоҳ доранд. аҳсан мегӯем ба Илҳом Саидов, яке аз варзишгарони беҳтарин, яке аз варзишгарони фаъоле ки қоидаи шартро хуб иҷро карда истодааст. муҳаммад Висол Зоиров аз идомаи бозӣ даст кашид. мутаассифона натавонист ки то охир рақобат намояд. 5 нафар варзишгарони дигар монда. дар ин ҷо бошад Анушервон Сатторов низ зуд мавқеашро иваз мекунад, зуд дастонашро аз пушти сар мегирад ва албатта ба хатогӣ ҳам роҳ медиҳад. ӯро зарур аст ки бояд бехатогӣ пойҳои худро рост ва баланд нигоҳ дорад. аллакай онҳо хаста гарданд. дар ин ҷо Анушервон Сатторов ва Собир Ҷонмаҳмадов натавонистанд рақобатро то охир идома бидиҳанд. 3 нафар варзишгарони дигар рақобати ҷиддиро миёни ҳам идома дода истодаанд. акнун мебинем ки аз миёни ин 3 нафар боз ки аз идомаи бозӣ даст мекашад. аҳсан мегӯем ба Илҳом Саидов, дӯстони азиз, ки бисёр як варзишгари фаъол аст. дар ин шарт хело хуб шартро иҷро карда истодааст. Иззатулло Шариповро мебинем ки зуд пойҳояшро мефарорад ва ӯро зарур аст ки бояд пойҳои худро рост ва баланд нигоҳ дорад. Исмоил Раҳматуллозода низ рақобатро идома медиҳад бо ҳарифони худ. аллакай мебинем ки пойҳои онҳо ба ларзиш омаданд. дӯстони азиз, зеро он қувваву нерӯе ки доштанд аллакай сарф намуданд. пас аз чанд лаҳза ғолиби ин шарт ҳам муайян мегардад ва мутаассифона дар ин ҷо Исмоил Раҳматуллозода низ аз идомаи бозӣ даст кашид. акнун рақобати дигар миёни 2 нафар варзишгарон идома меёбад. инҳо Илҳом Саидов ва Иззатулло Шарипов ҳастанд. дӯстони азиз, дар чеҳраи ҳардуи онҳо мухассагии зиёдро эҳсос мекунем. каме дигар мондааст. пас аз чанд лаҳза ғолиби ин шарт муайян мегардад ва мутаассифона дар ин ҷо Иззатулло Шарипов аз идомаи бозӣ даст кашид. аҳсан мегӯем ба Илҳом Саидов.
دوستان عزیز فکر میکنم که این شرط هم برای ما و هم برای شما خیلی جالب و شوق‌آور گذشت. در این شرط 6 نفر ورزشکاران رقابت جدی رو میون هم ادامه دادن و بالاخره از میان آنها الهام سعیدов دست بالا گردید. дар шарти ҳалкунанда ҳам исмоил саидов бартариро аз даст надод. иззатулло шарипов мавқеашро бо анушервон сатторов иваз кард. собир ҷонмаҳмадов дар хати чоруми ҷадвал, баъдан исмоил ва муҳаммад висол мавқеъ гирифтанд. тамошобинон азиз, пас аз иҷрои шартҳои барномаи матин, ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардид. зинаи сеюми барномаи матинро анушервон сатторов касб намуд. аҳсан мегӯем ба анушервон сатторов, ки тавонист ки дар ҳар як шарти барнома бо заҳмату талошҳои зиёд мақоми ифтихориро аз они худ намояд. аҳсан мегӯем ба анушервон сатторов. رو افتاده نیستم که جای اول رو نگرفتم. آرزو دارم که مربی خوب شوم. مقام دوم رو باشد عزتالله شریپов کسب نمود. آفرین میگوییم با عزتالله شریپов که توانست که در برنامه امروزه متین جای دوم رو از آن خود نماید. احسن میگوییم. من خیلی خرسندم که در این برنامه جای دوم را اشغال کردم و میخواهم که در آینده مثل سهراب اکبرشاه گشتینگیر شوم و پرچم خودم را بالا بردارم. طبق نتیجه گیری هیئت حکمان، قهرمان برنامه امروزه متین الهام سعیدов گردید. احسن میگویم با الهام سعیدов که یکی از ورزشکاران فعال برنامه امروزه بود که در هر یک شرط برنامه با زیرکی و هوشیاری خود توانست که عنوان قهرمانی رو صاحب شود. احسن میگویم با الهام سعیدов. من باور داشتم که در برنامه جای اول رو میگیرم با مثل رسول باقیف میخواهم که در بازی المپیک اشتراک نمایم. جهت اشتراک فعالانه در برنامه متین از جانب ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه با دیگر اشتراکچیان افتخارنامه‌ها سپرده می شود. افتخارنامه با اسماعیل رحمت‌الله زاده سپرده می شود. احسن میگویید. افتخارنامه دیگر باشد با صابر جانمحمدov مکافاتانیده می شود. و افتخارنامه نهایی با محمد ویسال زویرов سپرده می شود. بینندگان گرامی، این بود برنامه متین که با دستگیری ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه از باغ علیشیر نوایی با ورزشکاران تالار ورزشی اسپیتامین ناحیه ورزاب منظور شما گردید. اطمینان کامل داریم که برنامه امروزه به شما نیز پسند آمد. خیر تا برنامه آینده.